мегӯянд, ки таи 10 соли охир футзал дар Тоҷикистон бо суръат пеш меравад ва чемпионати Тоҷикистон боз ҳам шиддати болотар гирифтааст. акнун легионерҳо аз кишварҳои гуногун ба дастаҳои футзали Тоҷикистон даъват мешаванд ва футзали Тоҷикистон дар Осиё ба яке аз дастаҳои пурқудрат табдил меёбад. натиҷаҳо дар чемпионати Осиё, роҳ ёфтан ба чемпионати ҷаҳон, ин ҳам аз пеш рафтани футзал дар Тоҷикистон аст. дӯстони азиз, дуруд. барномаи мегӯян ки аст ва мо тасмим гирифтем ки дар барномаи мазкур роҷеъ ба фаъолияти дастаи футзали Сорокампания ба шумо маълумот диҳем ва суҳбате хоҳем дошт бо сармураббии дастаи мазкур Пайрав Воҳидов ва моро ҳамроҳ бошед. рафтем. дуруд. ҳолатон хуб аст? хуб, мо омадем ки як барномаи вижа таҳия кунем дар бораи дастаи Сорокампания. худи шумо аз кадом сол ба футзал роҳ овардед? аз футзал аз соли 2010 буд, ба фикрам 10-11. қаблан фаъолиятон дар кадом самт буд? ба варзиш дахл надошт. чӣ гуна роҳ овардед? Хуб, ва фаъолияти варзишӣ надоштед, вале аз соли 2010 то инчунин дар соҳаи футзал фаъолият мекунед ва ҳоло яке аз муваффақтарин масалан сармураббиҳои Осиё ҳастед дар соҳаи футзал. чӣ гуна даст ёфт? гуфта наметавонам ки беҳтарин сармураббии Осиё аст. ҳадақал аз нигоҳи мо мухлисон. мо ҳамин гуна меҳнат кардем, заҳмат кардем, боварӣ кардам. он чи шароити хуб фаворам овардан роҳбарияти федератсия. марҳила ба марҳила кор карда ба ҳамин дараҷа расидем. дастаи футзали Сорокампания яке аз дастаҳои рақобатпазири Тоҷикистон аст. ҳамеша масалан дар чемпионати Тоҷикистон бозиҳои сахт дорад. ин барои шумо чӣ гуна аст? бозиҳои шумо ҳамеша зери фишор аст ва мухлисон ҳам аз шумо зиёд талаб мекунанд. дар зери фишор бозӣ кардан чӣ гуна аст? дар зери фишор бозӣ кардан аз соли 2018 ман ҳамчун сармаи дастаи Сорокампания ҳастам ва агар гӯем ки як одати маъмулӣ шудааст ба мо ки мо ҳар сол дар бозиҳои ҳассос, дар бозиҳои ҳалкунанда бозӣ мекунем. фақат кӯшиш карда истодем ки барои қаҳрамонӣ бозӣ кунем ва кӯшиш ҳама ба халқ медем. вазифае ки роҳбарият ҳам мемон роҳбарият аст фақат барои қаҳрамонӣ бозӣ кардан. амон масоҳати майдони футзал бояд чӣ қадар? 20 ба 40. 20 ба 40. 20 васегиш 40 метр дарозиш бояд бошад. ва 5 нафар бозигар аст. як дарвозабон ва 4 нафар бозингар бояд бозӣ кунад. вале иваз мешаванд. иваз кардан ин бозингару бемаҳдуд аст. бемаҳдуд аст. дарвозабонро метавонем бемаҳдуд ва иваз кунем ва бозингарон ҳам. шумо дар баробари оне ки дастаи Сорокампанияро роҳбарӣ мекунед, сармураббии дастаи мазкур ҳастед, ҳамчунин сармураббии тими миллии Тоҷикистон ҳастед. яъне дар ду ҷабҳа кор кардан сахт нест? ба фикрам қадар душворам нест, барое ки вақте ки дар дастаам фаъолият мекунӣ, ҳамон бозингарро хубтар медонӣ, ҳама вақт дар чемпионат бозӣ мекунӣ, рақибонро мебинӣ, медонӣ кадом бозингар дар кадом сатҳ аст. онҳоро меомӯзед? меомӯзед. ман фикр мекунам яке аз сабабҳои муваффақияти дастаи тими миллии Тоҷикистон ҳамин аст ки шумо дар дохили ба қавли дек ҳастед ва ҷараёни бозиҳоро мебинед, аз ҳолу ҳавои бозигарони дигар дастаҳо низ воқиф ҳастед, ба ҳамин далел ҷалб мекунед. мумкин ҳаминам бошад, мумкин. хуб, ҳоло дастаи Сорокампания фаъолияташ чӣ гуна аст? ё чанд легионер доред? чӣ гуна шумо тамринҳоятонро умуман мегузаронед? баъд аз марҳилаи дуюми чемпионат 4 легионерро даъват кардем, як дарвозабон аз ҷумҳурии исломии Эрон ва 3 бозингар аз давлати Бразилия. чӣ гуна онҳоро меомӯзед? аслан легионерҳо чӣ гуна даъват мешаванд? чӣ гуна сатҳи онҳо омӯхта мешавад? баъд даъвати легионерон як раванди бесар мушкил аст, барое ки бояд ҳама бозиҳошонро, бозиҳои окироншонро тамошо кунем,
таҳлил кунем ки ба ҳамон ба дастаи мо фоида оварда метавонад ё не ва сатҳи онҳо бояд ҳолати варзишашон, ҳолати ҷисмонияшон, ҳолати саломатияшон бояд хуб бошад. Ҳамин чизо нозукии бисёр дорад, лекин кӯшиш кардем ки легионерҳои хуб даъват кунем. Мисол барои ки аз Бразилия дар Тоҷикистон легионер ягон вақт набуд. Дастаи мо 3 нафар даъват кардам ва дастаи Сипаҳи Шаҳри Хуҷанд 4 нафар бозингари Бразилия даъват кард ки бисёр ба фикрам бозиҳои даври ду ҳам тезу тун буданд ва ҳам сатҳи бозиҳо баландтар буд. ин сола чемпионатро чӣ гуна баҳо медиҳ? сол то сол ҳамин сатҳи чемпионат хубтар мешавад, рақобатҳо сахттар мешавад. Барои ки бозингарон таҷрибаашон зиёдтар мешавад, легионерҳо ҳам пурқувват омода истодаанд, сатҳи худи футзал ҳам болотар рафта истодаанд. Аз ҳамин сабаб бозиҳо рақобатпазир шуда истодаанд. Мисол агар соли гузашта барои чемпиони ҳамагӣ ду даста Сорои Сехол мубориза мебурданд, чайн даста Истаравшан, Амалбанк, Шаҳри Хуҷанд, Сипаҳи Шаҳри Хуҷанд дастаҳо бисёр шуда истодаанд. Дастаҳои рақобатпазир зиёдтар шуда истодаанд. ҳар вақте ки масалан ҳамин рақибҳо сатҳашон боло аст, аллакай талаботҳо дигар мешаванд. Мо ҳам кӯшиш мекунем ки дастаи худоро сатҳашро боло кунем. Бале. ин барои масалан рушди футзали Тоҷикистон, ҳамчунин масалан рушди футболистони тоҷик низ саҳм мегузарад, футзалистонҳое ки футзал мекунанд, ки дар дастаи миллӣ фаъолияти пурсамар дошта бошад. Агар бозингар дар дастаи худ ҳама бозиҳош рақобатпазир бошад, таҷрибааш, малакааш зиёдтар мешавад ва ҷои пӯшиданист ки дар тими миллӣ ҳам хуб бозӣ карда метавонад. Ба он фишоре ки ҳаст дар бозиҳои тими миллӣ тоб оварда метавонад. ҳар қадар фишорҳо дар худи масалан бозиҳои доkhilӣ пуртар бошанд, бозингар бахӯбатар мешавад. фишорҳоро чӣ гуна тоб меоред? Як ҷузи фаъолияти мо ҳамон аст ки ҳар вақт бояд таҳти фишор бошем. яке аз корҳои дигари сармураббӣ дар баробари оне ки дарсҳои тактикӣ медиҳад ба худи масалан варзишгарон, ҳамчунин ҳолати равонии онҳоро хуб нигоҳ доштан аст. бояд чӣ гуна бошад муносибати варзишгар бо сармураббӣ? раванди тамринҳо агар дуруст бошад, мо дар ҳар як тамрин тавонем ки камбудиҳои худро ислоҳ карда тавонем, нуқтаҳои заифи ҳарифро таҳлил карда тавонем ва ҳамро дар бозӣ истифода бурда тавонем. ҳамин ҳолати равонии бозингарон хуб мешавад. Муносибати бозингар бо сармураббӣ муносибати корӣ бояд бошад. муносибати мо метавонем наздики баъд наметавонем шудам, сахтгирам шуда наметавонем, ҳама ҳолатҳо мешаванд. ҳолатҳое аст ки сахттар мегирем, ҳолатҳое аст ки ба бисёри камбудиҳо чашм мепӯшем. ин ҳамин хел аст. барои он ки мувозинат дар худи мувозинат бояд бошад ва мақсади асосӣ тим аст. манфиати тим аз манфиати шахсии сармураббӣ, манфиати шахсии бозингарон бояд болотар бошад. асос манфиати тим бояд бошад. ҷавононро чӣ гуна тарбия мекунем? ҷавононро ҳама мисол мо ду ҷавоне ки бо пироҳанҳои фарқкунанда сафеду кабуд ҷавонҳо имсол даъват кардем. қариб 2 моҳ шуд бо мо тамрин карда истодаанд ки мо гумон мекунем фикр дорем дар соли оянда онҳоро ба ҳайат бояд гузариши наслҳо ҳам бошад, бояд ҳатман бояд бозингарони ҷавон бошад ки бозингароне ки синни солашон камтар калонтар аст, аммо рақобатро ҳис карда талаботро нисбат ба худ камтар накунанд. Тоҷикистон бисёр бозингарони болаёқат бисёр дорад, бо маҳорату болаёқат беҳад бисёр дорад. мо кӯшиш мекунем ки ҳаминро истифода барем. соли 22-21 мо 2 сол пайҳам ҳам соҳиби суперҷом шудем, ҳам ҷом шудем, ҳам чемпиониро ба даст овардем. 2 сол хеле солҳои пурбарор буд барои дастаи шумо. дастаи ҳариф ҳам хеле пурқувват буд. дастаи Сипаҳи Шаҳри Хуҷанд ҳам мутахассисони хориҷӣ доштанд, бозингарони хориҷӣ доштанд, лекин рақобатҳо хуб буданд ки рақобатҳо ба фикрам ҳар 2 сол аз 5 бозии финалӣ то 3 ғалаба дар бозии панҷум ғолиб муайян шуд. аз соли 2027 аз рӯи нақшае ки конфедератсияи футболи осиё вай кардааст, бояд ҷои бошгоҳи футзал аз соли 27 шурӯъ шавад. қаблан буд ҳамин? қаблан охирон бор соли 2019 буд, мо иштирок кардем дастаи соро компания. Баъд аз соли 2019 пандемия шуд. баъди ҳамон чӣ натиҷа дод соли 2019 иштирок карда? аз байни 16 даста дар ҷои давум шудем. аз гурӯҳ баромада натавонистем. бори аввал буд, лекин таҷрибаи хуб буд.
اگر مثلا همین لایحه پیاده شود واقعا برای رشد فوتبال آسیا سهم خیلی بارز و هم دستایی که کوشش میکنن چمپیون شدن در تاجیکستان زیادتر میشوند و تاجیکستان رو میتوان در بین دسته‌های آسیا معرفی کنند. از دسته‌های ما فوتبالیستان اونهایی که در فوتبال بازی میکنن و دسته‌های دیگر دعوت میشوند و دسته‌های آسیایی با دسته‌های بیرون از کشور بیرون از کشور دعوت میشوند. سال 23-24 فیضعلی سردار و دلشاد سلامов در قرغیزستان بودند. فیروز мекмуродов در قزاقستان بازی کردگی بود در سوپرلیگای قزاقستان. هر سال دعوت میشوند. همین بازی‌هایی که در چمپیونات آسیا بازی میکنن ما بازی‌های بین‌المللی باعث میشود که فوتبالیستان ما بیشتر شناخته شوند در عرصه بین‌المللی. همین خیلی است. برای که بازی آسیا رو همه نگاه میکنن، مربیان نگاه میکنن و بازیکن‌ها رو که مخصوص دعوت میکنن. بازی‌های چمپیونات جهان چگونه بود؟ توجه به فوتبالیستان ما توجه و فکرم بسیارتر بود برای که وقتی که با یگان بازیگر توجه میکنن در سوال مربیان با خود همون بازیگر در تماس میشوند. بغیر از آنی که خود شما سرمربی هستید باز چگونه است در فوتبال؟ یعنی یاردمچی‌های شما چند نفر هستند؟ در کدام سمت فعالیت میکنید؟ در دسته من سرمربی اکبر ортухов یاردمچی سرمربی، سهراب رحمانов مامور دسته است، با менеджер دسته داریم. سرمربی برای دروازه‌بان‌ها هست؟ نه، مربی دروازه‌بان‌ها باید باشد، لیکن ما همین متخصص دروازه‌بان ایرانی که آقای سعید رو دعوت کردیم هم به حیث مربی است هم به حیث مربی دروازه‌بان‌ها. همین در یک جامعه تمرینی ورزشی که بود در تیم منتخب ما باری اول آقای سعید رو دعوت کردیم همچنین مربی دروازه‌بان‌ها با تیم ملی. حالا چند بازیگر دارد دسته شما؟ 12 بازیگر داریم و 2 دروازه‌بان. فوتبال این گونه است که بعضی وقت در هجوم‌های دسته دروازه‌بان‌ها هم می‌توانند همراه شوند. وقتی که حسابی دسته اگر به فایده حریف باشد و ما خواهیم که برابر کنیم و دروازه‌بان رو با بازیگر عوض می‌کنیم. پنجم بازیگر می‌شود و بسیار وقت این کار به ثمر می‌دهد. یکی از درخشش‌های فوتبالیستان ما در بازی‌های آسیا بود. آنها خیلی درخشش زیاد داشتند. در جام آسیا ما با بر دسته کره غالب شدیم. با دسته قرغیزستان مساوی بازی کردیم، با دسته ژاپن مساوی کردیم و از این یکم به دور دیگر برآمدیم. در دور یک چهار نهایی برای راحت گرفتن برای جام جهان دسته افغانستان رو مغلوب کردیم در وقت لواگی. با تایوان بازی کردیم در بازی پول فینال در سلسله ضربه پنالتی باختیم و برای جای سوم به دسته ازبکستان همچنین. سلسله ضربه پنالتی چگونه است؟ چند متر معین می‌تواند؟ 6 متر. 6 متر است. خودی مساحت دروازه چقدر است؟ بلندیش 2 متر است، بارش 3 متر. ولی مثلا گل زدن سخت‌تر است در فوتبال. اگر دروازه‌بان خوب باشد دشوارتر است. ولی سرگل تمام می‌شود بازی‌های فوتبال بیشتر. برای که میدان میدان‌تر است، میدان نزدیکتر دروازه ما نزدیکتر هستند، بازی تیز تند است. برای بازی فوتبال همه وقت گل برای مخلص شدن گل بسیار. بله. اصلا شما با کدام سرمربی‌های دنیا بیشتر توجه دارید از اونها می‌آموزید در فوتبال؟ بسیار سوال عجیب. بسیار سرمربی سرمربی تیم منتخب قزاقستان کاکا. وقتی که با زبان روسی حرف می‌زند من در سمینارهای او را اشتراک کرده هستم. فعالیت کاریش به من مخصوص است. دیگر مربی سرمربی دسته پرتغال. و خیلی بازی جذاب در چمپیونات جهان با دسته پرتغال سابق قهرمان جهان و گل‌های خیلی زیبا هم در همین بازی زده شد. با دسته مراکش هم بعد بازی نکردیم و لیکن ما بازی با مراکش خوب بود و پرتغال خوب، لیکن با دسته پاناما نتونستیم بازی خود را نشان داده توانیم. خستگی دسته بود اونجا؟ ممکن خستگی از جهت روانی بود
аз ҷиҳати ҷисмонӣ мо беҳад қувва бисёр сарф кардем дар бозии аввал. дар бозии аввал чун дастаҳои хеле сахт буданд. Дар гурӯҳи дастаи мо қарор дошт ки масалан Марокаш яке аз дастаҳои буд ки дар Қитъаи Африқа масалан чемпион шуда буд. Португалия дар Аврупо ҳаминтар ва собиқ қаҳрамони ҷаҳон буд ва бо ин дастаҳо бозӣ кардан хеле сахт буд. Хеле душвор буд, лекин бисёр таҷрибаи хуб шуд ва бачаҳо худбоварии бачаҳо зиёдтар шуд. Бозигарон ки онҳо метавонанд бо дили худ даста дар як сатҳи хуб бозӣ карда тавонанд. Барои пурзур шудани даста мо ҳама вақт бояд кӯшидем ки бо дастаҳои пурқувват бозӣ кунем. Ояндаи футзали Тоҷикистонро чӣ гуна мебинед? Сол ба сол таваҷҷӯҳ зиёдтар шуда истояд, дастаҳо пурқувват шуда истояд ва ба фикри ман солҳои оянда Тоҷикистон дар чоргонаи дастаҳои пурқуввати Осиё бояд шомил шавад. Мақсади асосӣ ҳамин аст. ҳатман ки мо дастовардҳои ояндаи футзалро хоҳем дид бо раҳбарии шумо ва мо ҳам яке аз мухлисони ашадии футзал ва мухлисони шумо ҳастем ва имрӯз ифтихори ҳамсӯҳбатӣ барои мо низ даст дод. Ташаккур. Саломат бошед. Ташаккури зиёд бошед. Раҳмат. дӯстони азиз, дар идомаи барнома суҳбате хоҳем дошт бо президенти бошгоҳи Сорокомпания Тоҷиддин Давлатов. дуруд ба шумо. Хуб аст, коратон хуб аст. Хуб, ман мехоҳам ки шумо дар бораи тарихи бошгоҳ барои мо қисса кунед. Идея аз куҷо пайдо шуд ва чаро хостед ки ҳамин гуна як клубро таъсис диҳед? таъсисшавии дастаи футзали Сорокомпания сабабаш Элчибек мебошад. онҳо дар дастаи Сулайманӣ бозӣ мекарданд. баъд аз он дасташон пароканда шуд, омада бо мо суҳбат карданд. гуфтанд ки тоҷинам ки даста аст, пароканда шудест, дастаи Соро монем барои пешрафти футзали тоҷик. оянда бозингарои хуб тайёр мекунем. он кас дар кори худ касбӣ аст, гуфт ки дастаи хуб месозем. ба мо хай суҳбат карданд ва ваъда доданд ки ҳамаш бояд хуб шавад. ҳар як кор, саршавии кор ҳадаф дорад ки мақсад бояд қаҳрамонӣ бошад. солҳои 2016, 15, 16, 17 бозӣ мекардем, дуюм, сеюм, чорум ҷой мегирифтем. турнирое ки дар шаҳрӣ мегузашт 2013 ба 2014 ба тими футзали Сорокомпания кардем. тими касбӣ омодаи кор шудем, даста таъсис додем, командаи хуб ташкил кардем, менеҷер, администратор, мураббӣ, духтур, дастаи касбии профессионалие ки натиҷаи хуб бояд нишон диҳад дар футзали тоҷик. соли 2019 лигаи қаҳрамонои Осиё буданд. дар он ҷо иштирок кардем. якум маротиба бозӣ мекардем. нозикиҳошро намедонистем. вале хеле бозиҳои ҷаззоб шуд. ду бозиро бохтем, як бозиро бурд кардем. дидем, омӯзиш кардем ки бояд бо хориҷиҳо вардан дар кор бозингаро. бо тайёрии хуб дидем. баъд аз он дигар лига қаҳрамонон нашуд. соли 2027 нақша бояд шавад. тайёрӣ бо хуб мебинем, бо иштирок мекунем, ватанро маърифӣ мекунем. як ҷои намоёнро ишлоҳ бояд кунем. мешавад як ҷомҳоро барои мо муарриф кунед, чун хеле ҷомҳои зиёд ҳастанд ва ҳар як ҷоме ки ин ҷо ҳаст бо заҳмати зиёд, бо талошҳои зиёд ба даст омадааст. бо арақи ҷабин, бо меҳнат. хуб, ин ҷоми кубоки як шахсӣ аст. инро ба даст овардед. кадом сол буд? соли 2024. хай наисонда ҳастамаш. ҷоми 2021-2022 Сорокомпания ғолиби бо нагуфта намонад ки тими наврасон дорем. мактаби захираи олимпӣ дастгирӣ мекунем онҷо. даста соли 2018 қаҳрамони Тоҷикистон шуданд. наврасони мо. хай бо 2022 ҷои дуюм гирифтанд, сеюм гирифтанд.
ҳар сол ҳамин чиз як ду се сол натиҷаи хуб карда истодаам. бале, яъне шумо дастаи наврасонро ба он хотир масалан дастгирӣ мекунед, онҳоро тарбия мекунед ки дар оянда аз онҳо масалан беҳтаринҳоро ба дастаи асосӣ ҷалб кунед. бояд мақсади ҳадафи мо ино фарзандони мо шумо ҳастанд. Бале, мақсади мо шумо бояд наврасро дастгирӣ кардан дар раи солим, дар раи хуб, дар раи варзиш бояд ҳамавақт бояд фикршон бошад ки дар ягон роҳҳои ноҷо нараванд. мисол дар варзиш ҳамавақт такя кунанд ки обрӯи мо шумост, я натиҷаҳои хуб кунанд, қаҳрамон шаванд, ҷон ба даст оранд ки обрӯи хонадон аст, обрӯи ватан аст. бале, хуб ин ҷоми ҳамун наврасони шумо наврасони 14 соли 2023 ҷои дуюмро гирифтем. пай дар пай 2021, 2022, 2023 саздавори суперҷоми Тоҷикистон шудем. 3 сол пайдарам ин ҷомро ба даст овардед. ҳадафи мо шумо аввалу ватанро дӯст доштан аст. ватанро ки сидқан дӯст доштӣ, дар пеши худ мақсаду ҳадаф мемонӣ ки бояд дар ватан хизмат кунӣ. Якум тими миллии ватан бояд мо мақсаду ҳадаф монем ки шумо шоҳид будед ки 2024 дар Ташкент меҳнати заҳмати фузали тоҷик бефоида набуд. 10 сол 15 сол заҳмат кашиданд. аз пеш ки мураббиё буд хайр мо огоҳ ҳастем ки буданд. ина омада бо роҳбарии Пайра Воҳидов мақсад ҳадаф гузоштанд. мо ба мақсад мо расидем. хуб ин ҷоми кубоки Тоҷикистон аст 2020 дар шаҳри Хуҷанд. бо кадом даста дар кубок дар финал бозӣ кардед? бо дастаи бо Сипари Хуҷанд дар онҷо ба даст овардед. ғолиб омадем. қаҳрамони Тоҷикистон, 3 маротиба ҷоми Тоҷикистон, 4 маротиба суперҷоми Тоҷикистон сазовор шудем. бале, ҳамчунин шумо дар як мусобиқаи байналмилалӣ дар Қазоқистон иштирок кардед. мо даъват кардан, даъватномаро кардан, бо роҳбари мураббии Пайра Воҳидов суҳбат кардем. гуфтем бояд мо рад накунем, бояд равем. мо қаҳрамон шудан, бо ҷоиза гирифтан, ҳам обрӯи ватан шуд ки дар он ҷо аз Россия буд, аз Қирғизистон буд, аз Тоҷикистон мо намояндагӣ кардем. якумин ҷоми байналмилалии байналмилалӣ ҳамин аст. инҷо ҳаст. кубок алим инҷо бошад. ҳамин бошад? ҳамин аст. ҳамин аст. кантри олим. то ҷое ки медонем шумо дар финал бо як дастае бозӣ кардед ки дар ҷараёни бозӣ аслан гол сар додагӣ набуд. дастаи бақувват буд. ва ягона дастае ки ба онҳо гол зади Тоҷикистон буд. ҷараёни бозӣ ёдатон ҳаст? фикр мекунам 2-0 шумо қафо монда будед онҷо. ба қавле камбек шуд. натиҷаи хуб шуд. баъд аз мағлубияти 2 баробар камбек кардан бозӣ ба фоидаи солу компания анҷом ёфт ва сазовори ҷом шудам. дар назар аст ки соли 2027 дубора Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё барқарор шавад ва мо умед дорем ки дастаҳои мо ширкат мекунанд ва шарафи Тоҷикистон, номи Тоҷикистонро баланд мебардоранд. ва шумо барои кор муваффақ бошед. хасар набошед. мегӯянд ки футбол омили муттаҳидкунандаи миллат аст. умедвор ҳастем ки дастаҳои мо боз ҳам шарафи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ боло мебардоранд, боз ҳам миллатро сарҷамъ мекунанд ва мо бо дастовардҳои онҳо ифтихор мекунем. ҳамин ҷо ба интиҳои барномаи мегӯянд ки растем. ба шумо рӯзгори хуш тамом дорем. хайр.